Чӣ коре намекунӣ, бояд дар бараш блогерӣ бикунӣ. Фикри ман, намедонам, таксистӣ мекунӣ, биро бифаҳмон, ки таксистира чӣ хеле мекунӣ, қонун қоидааш чӣ хеле. Ранги ман дар Туркия гаштаси, биро бифаҳмон, ки дар Туркия гаштан чӣ хеле, чӣ кор бояд бикунӣ, Туркия омадан чӣ хеле, зиндагӣ дар Туркия чӣ хеле. Амеро бихез, мардум дар ёдте ихене, ки бирои вақта нишон битиву ай рӯи дигар ҷоҳо тисм кор кунӣ. Мардум дар маълумот бите, мардум ёд те, ягон чиз, ҳам кори ҳалол, ҳам сум кор кун. Камтар пеш як курьер қати шинос шудам. Мардак ай давлати арабӣ. Мега, ки пардон, журналист будам, мега, нега гирехтам, инҷа омадам, ҳозир курьерӣ кардастам. Мардак 40 сола. Буки я микрофон бихар, телефон да пешат бичаспон, сариш ку, гуфтум. Мега, ох, мо да проблема меша истос. Гуфтум, рута нишон нате, тамом те корта шарт неста, ку рута нишон. Ҳозир я намуд видео карда мешава, ки рута нишон намети, просто гап мезанӣ. Лекин бача, ту курьери, бо мотоцикл доштагӣ, раҳ руро нишон дада, ту бепул мотоцикл дори, гаштаси кучо Истанбула, бигир, амира мон, қафош нақл каданги. Geçebilir miyim? Pardon. Abi, bir dakika.